ҳар ҳафта хабарҳои тозанашри газетаи Мардумиро тариқи ютуб канали ССС тақдиматон менамоем. ба тақво дасте аз нафси золим то шави эмин зисак озорҳо бинад кадочун беасо кардад. Бимболат Ватаев Рустами Достон зодаи Кулоб буд. дар як садр артиши Тоҷикистон дар радабандии иқтидори ҳарбии ҷаҳонӣ 8 сина боло рафта дар байни 145 кишвар дар зиннаи садум қарор дорад. аз соли 2026-2027 дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуали ибн Сино факултаи нави табиби ҳарбӣ оғоз мегардад. хуб мегузарем ба гӯшаи сардабири ҳафтанома геополитика 3 пешгӯи СССР ва баҳс бо Сафар аз Одесса. газетаи Мардуми СССР ҳанӯз дар моҳи январ ва феврали соли 2022 қариб ки 2 моҳ қабл аз шурӯи ҷанг навишт ки Россия ба Украина дар меёфтад. хуб саҳифаи навбати мо ва мактаби мо кӯдакро аз театр маҳрум накунед. Умирунаи Сайёб, хабарнигори газета. вазорати маориф бояд кӯдакро театр барад. солҳои пеш театр муштоқи бинандагони зиёд дошт. ҳунарпешаҳо ҳам бо ифтихор сурур дар хизмат буданд, бо дили гарм, завқи тамом нақши меофариданд. аз хурдсолакон сар карда то калонсолон намоишномаҳои театриро бесаброна интизоре мекашиданд. рӯзҳои истироҳатии шанбею якшанбе театр макони дӯстдоштании хурдтаракон буданд. хуб саҳифаи навбатӣ матлаи суханду дар ҳошияи розҳо ва сӯзу созҳои ҷанговари матини рода Абдуғани Саидов. Бимболат Ватаев Кулобӣ буд. аз сардабир воқеан ҳам агар мо тоҷикон саҳифаҳои иҷтимоӣ ба вежа фейсбукро хиратмандона корбаст шавем, метавонем бисёр паҳлӯҳои норавшани фарҳангу таърихи миллатро равшан сохт. ҳафтаи пор банда як пост ё худ нигоштае дар фейсбук гузоштам ки сари он баҳсу суҳбатҳои хуше баргузор гардид. зиён маълум шуд ки офарандаи нақши Рустами Достон дар филми маъруфи Рустам ва Сӯроб ҳунарманди мардумии Россия барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Рӯдакии Тоҷикистон Бимболат Ватаев номдори Кулобӣ будааст, яъне ӯ дар Кулоб таваллуд шудааст. биёед ба он баҳс рӯ меоварем. сароғоз пости ман. ҳабибулло Абдуразоқов, Ҳошим Гадо, Бимболат Ватаев, Сурайё Қосимова, Умари Темур, Шабнами Сурайё, Фарзонаи Хуршед ва Раҳмат Назрӣ ва ман аз як кӯча ба масал хулиганҳои Кулоб ҳастем. хулас тамоми он мавзӯъҳое ки дақиқ шумо мехоҳед дар бораи Бимболат Ватаев ки оё Бимболат Ватаев аз Кулоб ҳаст ё нест, метавонед аз саҳифаи навбатии газетаи Мардумӣ дастрас намоед. бо мо бошед, зеро мо метавонем.